салом тамошобинони гиромӣ, ин матое ки мебинед матои паплин аст, рангаш сабзи ранг аст ва аз ин матои бисёр ҳам зебо ман як куртаи тоҷикӣ медӯзам. баъд аз тайёр шудани курта ба мато нигин мечаспонам, то ки зеботар шавад. пеш ва пушти курта, барои пеш ва пушти курта ман ин гуна қолаб омода кардам. аввал дар варақ, дар газет, ин баъд дар матои аслӣ мегузаронам. ин барои остин ва сари поча. мато як ранг аст, яъне аднатоновӣ сабзи ранг аст ва куртаи асосӣ ана ин аст. рангаш бисёрам ранги зебо аст. бинед чӣ қадар ранги зебо дорад. инҷа пеши курта, пушти курта ҳардушам витишкӣ кардам. витишкӣ дорад. бинед витишкӣ дорад. бисёрам ранги зебо, ранги сабзи ранг аст. ва дар матои якранг флюзелин часпондам ва анани қолабҳои омода кардаамро ҳозир аз рӯи ин пора мекунам. барои пеш, пушт, сари остин ва сари изор поча. бо ҳамин тарз ман буридам. бинед ино барои пешаки курта ин пеш аст, ин пушти курта аст, ин остин. ино барои остин. барои изор баъдтар тайёр мекунам. ана ҳамин хел мешавад. ана ҳамин хел мешавад. ана ҳамин хел. ман аввал як бори дигар такрор мекунам. аввал дар мато флюзелина бо дарзмор клей кардам ва мато камакак сахттар шуд. ана ҳамин хел бинед. ана ҳамин хел сахттар шуд, чунки мато шолк аст, бисёрам мулоим аст. ва баъдан аз рӯзномаҳои таърихаш гузашта кӯнаи пештара, яъне ки қолаб омода кардам, мувофиқи андозаи соҳиби курта қолаб омода кардам ва қолабро дар болои ана ҳамин матое ки бо флюзелин клей карда будам он мондаму буридам ва баъдан ана ҳамун матое ки флюзелин дошт боз дар болои матои бе флюзелин ана ҳамин хел монда сӯзанак часпондам. бинед сӯзанак часпондаму баъдан боз духтам. ҳар як кунҷҳои онро ана ҳамин хел бо даст духтам ва борик бо ручка ана ҳамин хел кашидам ва ин болои ручка дарз мешавад, яъне медӯзам. ва як чизи бисёрам нозукро бояд гӯям ки навомӯзон, онҳое ки нав ба духтан шурӯъ мекунанд ва мехоҳанд нав шурӯъ кунанд барои омӯзиши курта духтан, бояд бисёр ҳам нозук, бояд бисёр ҳам сертаваҷҷӯҳ бошанд ба ҳар як кор, ба ҳар як нуқтаҳои ана ҳамин духти курта, дилхоҳ духти курта. чунки вақте ки аз аввал чӣ хеле ки омӯхтӣ ана ҳамон хел дастат одат мекунад. аз ин хотир бояд даст ҳамавақт барои бисёрам зебо пурра кардан, чен кардан, духтан одат кунад. ин барои аввал. ман инҳоро барои омӯзиш, яъне барои омӯзондан ана ҳамин хел кардам ки шумо ана ҳамин хел омӯзед, чунки худам ин хел намекунам, барое ки ман метонам. ва баъд одат мешавад. даст ки барои рост пурра кардан, духтан одат кард, баъдан омӯхта мешавед. хуб ана ҳамин хел часпондам. ҳозир инҳоро як як медӯзам ана ҳамин хел ба мошина ва тарафи дарун мегардонам. ана ҳамин хел ман буридам. бинед ду тараф як хел аст. тарафаш флюзелин дорад, ин болош мешавад. ин матое ки флюзелин надорад болои курта мешавад, тарафи рости курта. ана ин пушту пеш аллакай кокетка омода шуд. ин накладной бурид. накладной аст. накладной аст. ана ин аз сари изор. ана ин пеши курта аллакай тайёр шуд. ана ин яктаи дига майдача бо матои якранга накладной кардам, тагинда мондам. пеши курта ана ҳамин хел мешавад. ин пушти курта. ана ин сари поча, сари изори курта. ана ин остин. остинам сараш накладное, сари остин.
خیلی من نشان بزنم خیلی آنایی سری استین خیلی شده از میدوزه نختمش میکنم میچسبونم با بالش فسان میکنم. کورتای دختای من علاقه آماده شد و با همین طرز من همه قسم‌های لازمه کورتا رو پیش کورتا، پشت، سری آستین و سری ازار رو با مخصوص متای زر آرایش دادم و به کورتا بسیار هم زیب و زینت داده است. و متا که نگین دارد بسیار هم باز زیباتر است. این سری آستین کمتر کشاتر است، به قول کلوش است و این پشتی کورتا است، قسمی قفای کورتا. قفای کورتا رو نیز همین طرز با همین طرز آرایش دادم. و این پیش کورتا است. اینه که پیش کورتا رو دو قسم من متای یک رنگ موندم و کمی فرق میکند از قفای کورتا با همین طرز آرایش. و این ایزاری کورتا است. ایزارش رو نیز با همین طرز آرایش دادم با مخصوص متای یک رنگ چخیلی که در بالا گفتم. خوب کورتای ما آماده شد و اگر دوختی کورتا به شما پسند آمده باشد به کانالم ابونه شوید، لایک را زیر کنید و فکرهای خود را در زیر نوار توسط پیامک نویسید. خداحافظ.